Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, нафароне ки бори аввалан дар канали мо обуна шавен, лайк монен. Чанд рӯз буд хонаҳои фурӯшӣ нав партофта будем. Хоб дӯстон, имрӯз мо ба шаҳри Ҳисор омадем. Нахустин видеои мо аз шаҳри Ҳисор, хонаи фурӯшӣ мепартем. Дӯстон, шумо лайк монен, подписатсия кунед, нашуд реклама дар номерои админ занг занен. ҳатман кӯмак мерасонем барои реклама. Хоб дӯстон, раҳе ки мебинед, ин раҳи аз раҳи главни где-то то ҳамиҷара 150 метр ҳамихе раҳ ҳаст то даруни хонара. Барш да қалаи Ҳисор то даруни хонара 200 метр роҳ. Хоб хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, қалаи Ҳисор 200 метр ай қалаи Ҳисор то хона. Хоб дӯстон, намебинем замина хона. ози ҳавлиро мебинем, баъд хонаҳоро медорем мебинем. Хона ҳаст, аз ду ошуна иборат аст. отдельно барои кухня, иснош ҳамаш отдельно кардагиай. Замин дарахтҳои мевагӣ, оби чашма равон. медарои май хона сар мекунем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. хоб хона якум меҳмонхона дӯстон, 6.5 ба 3.20. болош ҳамхе фигура кардагиай, абои ҳама ремонт, тагиш фақат стяжка кардагиай. хоб медароем ба якум ошёна. лестница ба дуюм ошёна, байни якум дуюм монолит. хоб якум хона аз дасти рост 5 ба 3.5 дӯстон. як тиреза аз тарафи берун. хона рангбор кардагиай. якум ошёна да 3 дар хона дӯстон, як ванна. хоб 5 ба 3.5 дуюмги хона. нашод, асбобҳо, чизои шкафи чизо, ҳама чизоша мегиранд дӯстон. хоб ростаки душевой мешавад. душевой холи пластик, тагиш стяжка. хоб таги лестница, гардероб. мебарем ба дуюм ошёна. ростаки боз душевой, болош пластик, гирбагир пластик, термикс дорам, тагиш стяжка. хоб калидураки калон.
Дурстаки як хонаи дигар 5 ба 3.5. Отопление нест дӯстон, тёпли полам нест. Хонуро ба плитаву печка, турбои печка задагӣ ба ҳамё гарм мекунам. پنج با 3.5 دیگر خونه پشتی همش یک размерам 5 بغض از مهمون خونه. خب رستکی بالکن میشود، بالکن کلان پیش خونه. бари балкона як хонаи дигар 7 ба 3.5. треза аз рӯпарӯи хона. خب دوستان همه خونه شدید امروز میفرماییم با حوالی بعضی چیزهای دیگه داره. در بیرون آشخانه، دیدن خونه و بعد حوالی را نشون میدیم. نمره صاحب خونه را میمونیم، معلومات پره را صاحب خونه دا زنگ میزنیم، صاحب خونه معلومات پره را میتین دوستان. خب 6 در خونه در دو آشونه که دیدستین، دو خونه دیگه در باری خونه. خب 200 کвадрат دوستانی امی زدن که دیدستین 200 کвадрат، 100 کвадрат یک ماشونه، 100 کвадрат دوی ماشونه. درازی خونه 12 پهمیش 8 دو وانه 6 در خونه. خونه با کیرپیچی پخته ساخته شده است دوستان. خب دو در خونه دیگه این ای طرف ده یک تا خونه میره حساب کردیستان تپچان داره 7 با 3.5 دوستان. اما توربوی پچکه برآورده دیگه خونه 5 با 3.5. اینجا جای چی بوده که؟ جای آشخانه، جای خمیرکنی دوستان. اینجا یک جا خانه 5 با 3.5 است. مقصد ریمون نداره، شکاتور نیست، временка. خب حوالی نه کلونه باز میریم تا آخری حوالی نشون میدیم. جای دیدن خونه دوستان، یک دیدن کلونه اینجا. барижда душевои беруна, ваннаи беруна аст. гуфтем ду ванна да даруни здания плюс якта дига да берун. хоб нашуд ҳоҷатхона дӯстон, ҳоҷатхона навбардай урам временкай иҷа ҳоҷатхона каданиян кандагиян пака ҳозиражда нест. хоб бо отдельни здания истидаст аст. иҷа ҷои оғул ده با 4 دوستان نگاه کنید. پولنی همه چیز تیار کردگی مقصد آقای دراز.
д этажаи болош ҷои каххонаву чизш ҳизмхонаш. хоб дарахтое ки мебинед дӯстон усулави дарё канал аст. Канал ин айтақати дарахтҳо ҳамаш дар ҳамин замин чӣ мешава дохил мешава. барда сеткай уна сеткае ки дидестен аймиҷа маҳкам меша забур. обш 15 сотиқ замин. боду ҳаво беҳтарин ай дӯстон, кадоме ки мақсад видео тамошо кардеста, боду ҳаво беҳтарин ай. оби чашма, оби равон 24 соат об ҳаст. дарахтҳои мевагӣ ҳам ҳаст. бисёр чиз борад. мақсад заруран хонаро бояд фурӯхтан дар кор. нархи хона дӯстон $160,000 бо муомила дорад. мақсад номерои соҳиби хонаро мемонем, занг мезанем, бо савдо мешава. 919 00 15 48 ватсап ин моддаи номер ҳаст. номери дигариш 915 06 76 85. $160,000 нархи хона. хоб занг мезанем, поли маълумоти пуррара соҳиби хона метиҳад дӯстон.